театри Конибодон дар арафаи соли нави 2019 ҷолибтарин шоу-консерти замонро ба мухлисони худ пешниҳод менамояд. Соли нави 2019-ро бо ҷадидтарин таронаҳои гурӯҳи Сорбон. салом мухлисони азиз, имрӯз мо дар театри Руфа Фозил ва ҳамроҳи Фаҳраҷон Сидиқов ва Азизҷон Ғаниев ба консерти солинави омодагӣ дида истодем ва умедворем ки ин консерт барои ҳар яки шумо писанд меояд. марҳамат ба консерти солинави. Азизҷон Ғаниев. Соли азиз, ҳамаи шуморо ба консерти солинави ба театри Конибодон даъват мекунам. Фарҳод Сидиқов. боварӣ комил дорам ки соли 2019-ро ҳама кас хотир мо ҷашн мегирад. ва ҳамчунин репсароёни ҷавони театр Наимҷон ва Нодирҷон пешвоз мегирем. Соли навро бо ҳам дар театри Конибодон ҷашн мегирем.